салом алайкум бародарҷоноб. Ай ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунам вақте ки мошин мехарен ранги не акай ма мошин нахарем. Нахарем бадар. Ранги не акай яъне чӣ хел? Яка мошина мехара, проверка накарда, мошина ба як рӯзи сиёҳ инан ай штрафлашадка маҳкам карда буданд мошина. Ба як рӯзи сиёҳ айбайн чанд моҳ гузашт ака? 2 моҳ. 2 моҳ. 2 моҳ. 2 моҳ айбайн гузашт, мошина натонист. Ина ба розигии Худованд ба амри Аллоҳ мо инами рафтем, я балу кардем, мошини ин бародарро бировардем додем. Чӣ гуфтани ака барои подписчикои худем? Мано мехидо гуфтарим 100% айна бародарама да тамшо мекам дар телефона. Неки занг гап зан тун бародарам хела иншолло ман робу мошина мегирем мебурем. Гап надорум дига ба Худо. Ина бода намиҷаем, ина мошини май. Ҳамаш аз сиёмка кард. Ҳар надорам. Бачаҳо фуромӯш накунед, кор Вақти мошина харданда чӣ кор кунам бояд? мошина харден ҳама ҷататона проверка кунед. Ранги ма ба 2 моҳ следит накунед адами мошина. Ака колия тоҷик добре мошина гуфтем. 20 рӯзда Худованд розӣ шуд мо ина гирифтем. Ба Худо. Сарбаланд зинда хонаобод лайк. Ано тон вақто бачаҳо фуромӯш накунед. Вообще лайк кабуҷа кунед. Акара занг занед. Майли